ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон Теҷа салом расонед. роҳи сафед дӯстон. топови ҷангвари вазни сабук UFC Чарлз Оливейра ҳоло ҳам ният дорад ки зидди Макс Холлоуэй реванш гузаронад ва дар суханҳои Макс Холлоуэй ҷавоб дод. биёед суханҳоро гӯш мекунем. фикр мекунам ки ҳама ин муҳорибаро дидан мехоҳанд. ин муҳориба аниқ баргузор мегардад. касе ки чизе мегӯяд барои ман фарқ надорад. ҳама медонанд ки ҳамон вақт ман осеб доштум. ман 2 рӯз дар беморхона будум, вагарна чаро ман ин корро мекардум? осеб ин як қисми варзиш аст. ӯ ҷангвари хуб аст, чемпиони БМФ. пас чаро ки ин муҳорибаро дертар ташкил накунанд? ҳозир биёед дар фикри муҳорибаи навбатӣ мешавем ва баъд мебинем ки чӣ гап мешавад. пеш маро ягон вақт ба нокаут равон кардагӣ набуданд, лекин дар зиндагӣ ҳама кор бори аввал рух медиҳад ва мутаассифона ҳамон лаҳза расид ва маро ба нокаут равон карданд. ман ба хона омада ғазабнок шудум, гирия кардум, ғамгин шудум, лекин ҳамаашро паси сар кардум ва акнун ман тайёрум. суханҳои маро хуб дар ёд гиред. шери осебдида ҳоло ҳам шер аст ва рӯзи 12 октябр ман ба ҳама нишон медиҳам ки таърихи ман тамом шудагӣ нест, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки якум муҳорибаи Чарлз Оливейра зидди Макс Холлоуэй дар вазни ним сабуки UFC гузашта буд ки дар ҳамон муҳориба Холлоуэй ғолиб шуда буд. баъдан Оливейра эълон кард ки осеб дошт. аз чанд рӯз пеш Холлоуэй бошад гуфт ки ин дурӯғ аст, чунки баъди муҳориба табибони UFC ӯро санҷиданд ва ягон гуна осеб пайдо накарданд. ва чӣ гунае ки мебинем Оливейра дар суханҳои худ истодааст ва мегӯяд ки дар ҳамон муҳориба осеб дошт, барои ҳамин нияти реванш гирифтанро дорад. имрӯз Фаридун Одилов ва Леонардо Силва аввалин муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. биёед тамошо мекунем. Удачи вам. чӣ гуна ки дидед дӯстон, Силва аз Фаридун дида калонтар аст ва ӯ ҳатто барои ҷангварони вазни ним вазнини ACA калон аст ва чӣ гуна ки мо шумо медонем Фаридун ҷангвари вазни миёна аст, лекин дар ташкилоти ACA дар вазни ним вазнин баромад карда истодааст. ба фикри шумо дӯстон, дар вақти муҳориба ин чиз нақши калон бозида метавонад ё ин ки Фаридун роҳи шикаст додани рақибро пайдо карда ӯро мағлуб мекунад? метавонед фикрҳои худро нависед. дӯсти Ҳамзат Чимаев Даррен Тил ки зидди Дрикус Дюплеси ҷангида шикаст хӯрда буд, дӯсти худ Ҳамзат Чимаевро огоҳ кард. Дюплесиро қуввозмоӣ бо гӯштини аз ҳама сатҳи баланд, махсусан дар ММА интизор аст. оё Ҳамзат ӯро дар оғози муҳориба шикаст дода метавонад? албатта ки метавонад. лекин оё Дюплеси ба Ҳамзат дузах ташкил карда метавонад? бале, метавонад. ман фикр мекунам ки шанс 60/40 ба фоидаи Ҳамзат аст, лекин такрор мекунам, агар ки муҳориба дер давом кунад, савол пайдо мешавад ки оё тобоварии Ҳамзат кофӣ ҳаст ки дар раундҳои охир ба ӯ кӯмак кунад. ҳозир Ҳамзат бо Арманд Сарукян тамрин карда истодааст ва ман умедворам ки Ҳамзат Дюплесиро зуд шикаст медиҳад. лекин ҳайрон нашавед агар ки Дюплеси ба Ҳамзат проблема ташкил кунад. фикр мекунам ки ӯ Ҳамзатро ба чуқурии об мебарад, лекин Ҳамзат барои ин чиз тайёр мешавад. барои ҳамин ман Чимаевро ғолиб мебинам. фарқ надорад ки чӣ гуна, лекин ба Дюплеси баҳои кам додан дар кор нест, гуфтааст Тил. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Даррен Тиле ки чанд муддат бо Ҳамзат Чимаев тамрин мекард, дӯстӣ мекард ва ҳамчунин зидди Дюплеси ҷангидааст, боварӣ дорад ки Дрикус барои Ҳамзат рақиби осон нахоҳад шуд. ва дӯстон, Ҳамзат Чимаев ба муҳориба зидди Дрикус Дюплеси бо ана ҳамин шортҳо мебарояд. ин шортҳоро ширкати Venom махсус барои Ҳамзат Чимаев омода карданд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.